ассалому алайкум тамошобинони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фатҳ манзури шумо мегардад ва мо дар барномаи мазкур оиди бозиҳои даври нуҳуми лигаи якум ҳарф мезанем. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои даври нуҳум. дар ин давр дастаи Локомотив Помир бар муқобили Ваҳдат бозӣ кард, Зарафшон бар муқобили Равшан, ҳамчунин дигар дастаҳо низ дар ин давр бозиҳои худро баргузор карданд ки шумо ҳоло дар рӯи экранҳои хеш дида истодаед. ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ба рӯйдодҳое ки дар рафти ин бозиҳо ба миён омаданд. бошгоҳи Локомотив Помир даври гузаштаро бар муқобили дастаи Равшан дар сафар анҷом дода буд. дастпарварони Зайниддин Раҳимов бозиро бо шумораи камтар пушти сар карданд ва бо ҳисоби 1-0 дар ин дидор мағлуб гардиданд. дар даври мазкур Локомотив Помир дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бо Ваҳдат рақобат кард. таваҷҷӯҳ мекунем ба сабқати мазкур. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозии даври нуҳуми мусобиқаи лигаи якуми мамлакат байни дастаҳои Локомотив Помири Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат баргузор гардид. қабл аз ин бозӣ мавқеи дастаи Локомотив Помир дар ҷадвали мусобиқаи лигаи якуми мамлакат он қадар хуб набуд. ба ин хотир барои дастпарварони Зайниддин Раҳимов имтиёз ба даст овардан дар бозии ҳассос муқобили дастаи Ваҳдат ки то ҳамин бозӣ дар ҷои сеюми ҷадвал қарор дошт, аҳамияти хеле ҳам калон касб карда буд. футболбозони дастаи Ваҳдат дар қисми аввал имкониятҳои хуб доштанд ҷониби дарвозаи футболбозони Локомотив Помир, вале аз чанд фурсат онҳо истифода бурда натавонистанд ва нимаи аввали рақобат бидуни гол ба поён расид. дар қисми дуюми вохӯрӣ дар дақиқаи 61-уми дидор Рустам Соиров тавонист бо дарвозабони дастаи Ваҳдат Мирали Муродов 1-1 барояд ва ҳамин тавр ӯ дарвозаи меҳмононро дар ин лаҳза рахна кард. партофти бисёр ҳам оли ба ҳамлагари дастаи Локомотив Помир иҷро шуд ва Рустам Соиров имконият надод барои дарвозабон. баъдан дар идомаи рақобат футболбозони дастаи Ваҳдат ҳам имкони хуби баробар кардани ҳисоби бозиро доштанд, вале бозингарони сафедпӯш аз як аксулҳуҷум кор гирифтанд. партоф ба Рустам Соиров, гузариши ӯ аз Далия Раҷабов, капитани дастаи Ваҳдат, сабаб шуд ки бо дарвозабон 1-1 барояд ва ҳамин тавр голи дуюмро дар дақиқаи 79 Мирали Муродов аз даруни дарвозааш гирифт. Рустам Соиров дар қисми дуюм дубл кард ва баъдан боз дар 12 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии бозӣ футболбозони Локомотив Помир муваффақ шуданд, махсусан ҳамлагари ин даста Рустам Соиров ки дар мавсими имсолаи чемпионати лигаи якуми мамлакат ин футболбоз бори аввал 3 дафъа ба задани гол даст ёфт. мутаваҷҷеҳ мешавем ба голи сеюми футболбозони дастаи Локомотив Помир. Меҳроб Азимов, Рустам Соиров, баъдан Шуҳрат Элмуродов бисёр як партофти хубро ба Озодбек Панҷиев ҳаво дод ва футболбози рақами 20 дастаи Локомотив Помир бо дарвозабони меҳмонон 1-1 баромад ва ҳамин тавр голи сеюмро дар дақиқаи 84 марбути номи хеш кард. 6 дақиқа қабл аз анҷоми вақти асосӣ ҳисоб 3-0 гардид ва ҳамчунин баъди чанд лаҳзаи дигар боз ҳам дарвозаи футболбозони Ваҳдат рахна шуд. ин дафъа Рустам Соиров тавонист муаллифи гол шавад. мутаваҷҷеҳ мешавем ки аз миёни ду нафар ӯ чӣ гуна гузариш кард, вале инҷо ҳолати хафнок буд барои футболбозони Ваҳдат ки Озодбек Панҷиев голро ба самар расонида натавонист. ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба голи задаи Рустам Соиров. Амадони Камолов бисёр ҳам хуб бозӣ кард дар дидори имрӯза. гузариши ӯ аз ду футболбози дастаи Ваҳдат ва то ба назди дарвоза омадан ӯ тӯбро идора мекард, вале дар ин ҳолат зарбаи задаи Ҷонибек Шарипов ба самар нарасид. баъдан Шарифбек Раҳматов аз масофаи дур дарвозаро нишон гирифт ва он ҳам бенатиҷа ба поён расид. дар дақиқаи охири рақобат футболбозони дастаи Ваҳдат натавонистанд хуб ҳунарнамоӣ кунанд. тӯбрабои Шарифбек Раҳматов ва паси олии ӯ ба Рустам Соиров сабаб шуд ки Рустам Соиров дарвозабони дастаи Ваҳдатро ки баъди 3 гол сардодаи Мирали Муродов ба майдон омад фиреб диҳад ва муаллифи голи чаҳорumi дастаи Локомотив Помир шавад. Рустам Соиров гуфтем дар дидори имрӯза хетрикро марбути номи хеш кард ва бо ин ғалаба дастаи Локомотив Помир дар ҷадвали мусобиқаи лигаи якум мавқеи худро мустаҳкамтар кард ва онҳо аз зинаи шашуми ҷадвал ба мақоми чаҳорум баромаданд ва дастаи Ваҳдат бошад баъди натиҷаҳои даври нуҳум мавқеашро аз даст дод ва онҳо айни ҳол дар зинаи шашум қарор гирифтанд.
футболбозони дастаи Локомотив Помир дар ин бозӣ дар анҷоми рақобат боз ҳам имкони хуб доштанд барои афзун кардани ҳисоби рақобат, вале Ҷонибек Шарипов дар як вазъият муваффақ шуда натавонист дар дақиқаи 89-ми рақобат. Баъдан дар дақиқаи 90 дастбарони Зайниддин Раҳимов имкони рахна кардани дарвозаи дастаи Ваҳдатро пайдо карданд. Фурсат махсусан барои футболбози ин даста Шӯҳрат Элмуродов буд, вале дарвозабон сеҳвиёлӣ кард ва ин вазъият бартараф гардид. дастаи дӯстӣ яке аз дастаҳое аст ки бозии устувор нишон намедиҳад. даста дар лигаи якум танҳо як маротиба ба пирӯзӣ даст ёфтааст. яке аз мушкилиҳои асосии дастаи дӯстӣ дар оғози мавсими имсолаи лигаи якум ин хати на он қадар пурқуввати дифои ин бошгоҳ мебошад. футболбозони дастаи дӯстӣ дар ин давр низ ноком шуданд. ин навбат аз дастаи Сарои Камар дар майдони худ. даври нуҳуми лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон ба футбол миёни тимҳои дӯстии ноҳияи ҷайҳун ва Саройкамари ноҳияи 5 дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ҷайҳун сурат гирифт ва ин дафъа низ дастаи футболи дӯстӣ аз рақиби хеш ба шикаст рӯбарӯ гашта мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқот мустаҳкам карда натавонист. дар дидорбинии имрӯза голи ягонаро ҳуҷумкунандаи тими меҳмонон рақами 23 Раҳматов Муҳаммадшариф дар дақиқаи 41 қисмати аввали рақобат ба самар расонида дастаашро ба пеш баровард. қисмати аввали дидори имрӯза 0-1 ба анҷом расиду бозингарон ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми дидорбинии имрӯза миёни дастаҳои футболи дӯстӣ ва Саройкамар тезу тун сурат гирифта ҳар кадом бозингарон кӯшиш менамуданд ки бо задани гол даст ёбанд. то ба охиру вохири имрӯза миёни дастаҳои дӯстии ноҳияи ҷайҳун ва Саройкамари ноҳияи 5 0-1 ба фоидаи тими меҳмонон анҷом пазируфт. خیلی شاهد است در نهم دوری یکم لیگ تاجیکستان ما دسته سرای کمر را قبول کردیم و متاسفانه پای در هم این هشتم بازی خود است که بای داده ایم. سرمربی خود را آزاد کردیم ای سببی که بازی نرفت. این حاضر امروز به سرمربی بازی کردیم. ما هم مومنت‌های خوب داشتیم زدن نتونستیم ای سببی که از سببی که ما تیارگی زمستانه ندیده بودیم بچه‌هایشان خیلی ما حرکت میکنیم که آینده بازی نصب کنیم. بازی خیلی هم وزنی گذشت. ما پیش از این بازی تو این دور نهمی چمپیونات بود تو این ما 3 بازی را پای هم بریدیم 4 بازی را با حساب جمهوری و جمهوری ما بچه‌ها را با این بازی ستوز تیار کردن نتونستیم و همین سبب بازی خیلی وزنی گذشت. گنجان که ما هم غلبه کرده باشیم از صفت بازی من راضی نیستم. مقصد یگانه ما امسال فقط برآمدن به لیگ عالی جمهوری تاجیکستان. بازی نهایی روز 4 ایول در شهر کیپان با دسته اسخات بازی میشه. شاهمنصور پس از تلاش‌های زیاد بالاخره در این دور موفق گردید. футболбозони Шоҳмансур дар рафти сабқатҳои доиркардаашон дар лигаи якум наметавонистанд ки 3 имтиёз ба даст оваранд. дар дидори худ бо дастаи Барқчӣ Шоҳмансур имкониятҳои хеле ҳам зиёд дошт, аммо ҳамлаварони ин бошгоҳ аз имкониятҳо истифода карда наметавонистанд. новобаста аз ин Шоҳмансур тавонист ки аввалин пирӯзиашро ба даст оварад. таваҷҷӯҳ мекунем ба сабқати Шоҳмансур ва Барқчӣ. дар идомаи рақобатҳои даври нуҳуми лигаи якуми футболи кишвар дастаи Шоҳмансур ки заифтарин иштирокчии мусобиқот дар мавсими ҷорӣ аст дастаи камбаҳо дониста мешавад. дар ҳисоби худ ҳамагӣ 2 имтиёз дорад. дар майдони худ бар муқобили дастаи Барқчӣ ҳунарнамоӣ кард. Барқчӣ дар ҷадвали мусобиқот бо ба даст овардани 13 имтиёз зинаи 8-умро ишғол мекунад. футболбозони шаҳри Ҳисор мавсими гузашта иштирокчии лигаи олии футболи кишвар буданд, вале мавсими ҷорӣ дар рақобатҳои лигаи якум ҳунар озмуда истоданд. ҷараёни бозӣ байни ин ду даста бисёр ҳуҷумкор ва диданӣ буд. аз ҳарду ҷониб мо як қатор вазъиятҳои хавфнокро мушоҳида кардем, аз ҷумла чунин зарбаҳои ҷаримавие ки иҷро карда шуд, баъдан ҳатто як қисме аз онҳо ба сутун ва тири дарвоза ҳам бархӯрданд. имкониятҳо барои футболбозони ҳарду даста буд, аз ҷумла футболбозони Барқчӣ инҷо бо голи Тоҳир Малодӯстов аз пирӯзии худ аз голи худ аниқташ мехостанд истиқбол гиранд, вале голи мазкур баъдан бекор карда шуд. агар ба ҷараёни бозӣ байни ин ду даста таваҷҷӯҳ кунем, воқеан ҳам имкониятҳои хавфнок барои ҳар ду даста кифоякунанда буд то тури дарвозаи якдигарро рах накунанд, вале дастаҳо дар ҷараёни ин бозӣ
خصوصا در قسم اولی رقابت موفق شده نتوانستند و مخلصان طرفدارانی که برای تماشای این بازی تشریف آورده بودند با ورزشگاه کارخانه واحد دولتی راه آهن تاجیک تنها شاهدی یک گل شدند و آن هم از ضربه پنالتی زده شد. رسول جان محمد جانوف کاپیتان دسته شاه منصور از پنالتی به خطا توپ را به دروازه برقچی روان کرد و این گل تا به آخر ягона боқӣ монду тақдири бозиро ҳаллу фасл намуд. Аслан дастаи Шоҳ Мансур дар ҷараёни мавсими ҷории рақобатҳо ҳамагӣ 2 имтиёз ба даст овардааст, он ҳам пас аз мусовиҳо бо дастаҳои дигар ва токунун футболбозони шаҳри Душанбе боре ҳам шаҳди ғалабаро начашида буданд ва дар ҷараёни ҳамин давр бар муқобили яке аз дастаҳое ки миёнаҳои ҷадвали мусобиқот дониста мешавад тавонистанд соҳиби 3 имтиёзӣ дар кори шаванд. Умуман дар ҷараёни бозӣ имкониятҳо барои рахна кардани дарвозаи якдигар барои ҳар ду даста кифоя кунанда буд, вале танҳо як голе ки гуфтем Расулҷон Маҳмадҷонов ба ҳадаф расонид тақдири ин бозиро ҳаллу фасл кард ва гарна имкониятҳои даркорӣ барои ҳар ду даста буд. Ҳамин тавр Шоҳ Мансур нахустин пирӯзии худро ба даст овард. имрӯз аввалин ғалабаи мо дар лигаи якуми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Бозӣ барои мо хеле душвор буд, аммо дастаи барқчӣ хеле тӯбҳоро зиёдтар қапидан назар ба мо. Лекин ин мо дар тамринҳо мураббиамон чизе карда дар тамринҳо ҳамаро иҷро кардем ва ғалаба ба даст овардем. имрӯз мо шоҳиди он будем ки дастаи Шоҳ Мансур пирӯзии аввалинашро ба даст овард. бозии беҳтарини дастаи мо ба назари ман дар давраи аввал ҳамин рӯз буд, чун дастаи барқчӣ ҳам бисёр бозигарони ҷавон дошт ва имрӯз мо беҳтарин бозиро нишон додем. бисёр бозии хуб буди. дастаи ҳарифан хеле дастаи нағз бошад, аз моментҳои худро истифода бурд, хеле як гол ба мо зад. бисёр бачаҳои мо маибанд травма доранд, 4-5 бача бозӣ накард рӯз бозӣ. хеле футбол ҳами хеле мо бой додем. мо ҳам мехостем ки бисёртар дар хатти ҳуҷум бозӣ кунем. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба бозиҳои даври даҳум. дар даври даҳум ки сабқатҳо санаи 4 моҳи июл баргузор мегарданд, дастаҳои ваҳдат ва барқчӣ миёни ҳам рақобат хоҳанд кард. Душанбе 83 ва Шоҳ Мансур яке аз ҷуфтҳои бисёр ҷолиб дар ин давр маҳсуб мешаванд. Файзкан Пулбук, Сарои Камар Исхата ва ҳамчунин рӯзи дигар дастаҳои Парвоз Исфара, Равшан Вадустӣ, Локомотив Фомир ва Зарафшон бозиҳои хешро дар ин давр доир хоҳанд кард. Инак вақте ба барномаи фатҳ ҷудошуда ба анҷом мерасад. Иномиддин Аҳмадзода будам бо шумо. Сарбаланду пирӯз бошед. хайр.